сафар шамсиёв ҳар рӯз баъди дарс ба хона мешитобад то гулҳояшро бубинад ва бибояд. сафар коллексионери гулҳои бунафша ё фиалка аст. ӯ дар маҷмӯъ ё коллексияи худ беш аз 200 навъи бунафшаро ҷамъ овардааст. шавқи сафар ба парвариши гул 2 соли пеш шурӯъ шуд. роҳи мактаби ман аз тарафи гулбозор буд ва ҳар дафъае ки аз он ҷо мерафтам ҳатман 2 маротиба медидам ва баъд ба хона мерафтам ва оҳиста оҳиста ман гулпарвариро аз ҳамаи намуди гулҳо шурӯъ кардам. бо гузашти як муддат ин навраси 15-сола ба гулҳо аз оилаи геснероидҳо ё фиалкаҳо дил баст. ба маълумоти сафар ин оилаи гулҳо 50 000 намуд доранд. ҳоло тамоми коллексияи ӯро ҳамин намуди гулҳо ташкил медиҳад. аз навъҳои амрикоӣ сар карда то навъҳои украиниву русӣ. парвариши онҳоро аз як мисол баргча шурӯъ мекунам, ҳатто метавонам аз ними барг парвариш кунам ва қариб ҳамаи онҳо аз барг бароварда шуданд ва ҳамаи онҳо рангҳои худ, табиати ба худ хоси парвариширо доранд. бо зиёд шудани гулҳояш сафар волидонашро маҷбур кард барои нигоҳубини онҳо шароит фароҳам кунанд. волидон дар роҳрави хонаашон барои гулҳои ӯ тоқ сохтанд. сафар мегӯяд, агар одам ошиқи гулҳо бошад, дар биноҳои баландошона ҳам имкони гулпарварӣ вуҷуд дорад. барои парвариш ва рушди ҳамин гулҳо якум ин рӯшноӣ мебошад. чӣ тавр ки медонем, гулҳо аз ҳисоби рӯшноӣ зиндагӣ мекунанд, моддаи ғайриорганикро ба органикӣ табдил медиҳанд. ҳамарӯза то 3-4 соати вақташро ба парваришу нигоҳубини гулҳо сарф мекунад. ӯ дар оила ягона нафарест ки ба гулпарварӣ завқ дорад. касе аз волидонаш ин шуғлро надоранд. гул меовардагӣ шуд, гул мехарид, меёфт ё мепурсид, тагои трезода мемонд. ҳар рӯз хай вақти хонаро тоза кардан тагои трезора медидам, чист гифтаи трезор мепартофтамаша, ҳавас надоштем, аҳамият намедодем. фақат пур мекарду ман партофта мегирифтам ки чӣ овардааст, гуфта ки хонаи мода мо ҳавас надоштем, хонагии мо. баъд оста оста дидам ки гулҳои дига хел шукуфтаеста, як дубор аҳамият додам. баъд дидам ки хона уже оста оста бисёр шудааста. баъд гуфтам хай биёин бачара ҳавасоша нашканему. баъд вай хай стиляжо сохтем, додем, хай дастгирӣ кардаистем, ёрдам мекунем хай кам кам. сафар шамсиёв мегӯяд, дар шабакаи интернетии фейсбук саҳифаи вижае бо номи лавка светочника дошта бо селексионерҳои машҳури Русия, Туркия, Украина, Белорус, Қазоқистон ҳамкорӣ мекунад. бисёртар мисол мо вақте ки аз онҳо мегирем, ҳамин чиро гуфтем, як баргро харидорӣ менамоем ва зиёд менамоем ва аз онҳо ҳамин гулҳоро парвариш мекунем. ишқи сафар ба гулҳо боздеҳ дорад. ӯ аз ҳар қутии гул вобаста ба намудаш аз 10 то 25 сомонӣ фоида ба даст меорад. ин кор барои ман мисли як хобби, чӣ тавр ки мегӯянд, хобби мебошад ва ҳар чизе ки аз онҳо ман мегирам, мисол боз барои гирифтани сортҳои нав, намудҳои нави онҳо сарф мекунам. сафар орзу дорад селексионер шавад ва навъҳои тозаи фиалкаҳоро кашф кунаду ба онҳо номҳои тоҷикӣ гузорад. чӣ тавр ки дар дигар шаҳрҳои дунё выставкаҳо гузаронда мешавад, выставкаҳои фиалкаҳо, мехоҳам ки дар тоҷикистони мо низ ҳамин хел выставкаҳо гузаронида шавад, зеро рӯз ба рӯз дар тоҷикистон дӯстдорони ҳамин намуди гул зиёд шуда истодааст.